Ганиева Мадина, директори тиҷоратии Радио Ватан. фикр мекунам ки оли гум накардам. ман шояд фикр мекунам ки аз ҳама чизи қиматтарин ин падару модар ҳаст ки худо ба шукр оли дар барам ҳастанд, фарзандонам, шавҳарам, хешовандонам. барои ҳамин ин чиз барои ман аз ҳама чизи қиматтарин аст. бенон барое ки бисёре мисол одамо беобрӯям зиндагӣ мекунанд, зиндагӣ меравад, лекин бенон ба фикри ман ки зиндагӣ пеш намеравад. ин аз ҳама чизи ба фикрам фикр мекунам ки пасттарин хислат аст барои зан. ва ё нисбати ҳозир одамои пеш камтар одамои оддӣ содатар буданд. аҳози рост аст. ин аз камбағалӣ вобаста нест, аз бепулӣ вобаста нест. ин ҳамин хел шахсият аст ки пулу молам дошта бошад, чашмаш гурсна аст. орзу мекардам ки ба ман нею ба ҳамун одамое ки муҳтоҷанд ба ҳамуно ёрӣ расонад. шояд бибин бошам ки он кас хело барвақт аз олам гузаштанд ва ман хурд будам. он каса хеле таъриф мекунанд ки занаки нағз буданд, занаки ман хеле мехостам савол тиям ва аз он кас ягон чизро барои зиндагии худам омӯзам. ман рости гап дуо намекунам. ман ҳамин хел мегӯям ки ҳавлаш ба худо. ман дуо намекунам. ягон касро, ягон инсонро ман дуо намекунам.